Духтарои аҳли гурӯҳ, ҳозир қада бриданша мефаҳмонам бояд борига бо диққат гӯш кунед духтаро. Савол метиҳем ки бисёр вақт барои занакои бузбала, барои занакои хароб чӣ хел. Ина нигоҳ кунед, мо кокеткаро тайёр кардем. Тарафи қафо гардонда манамин намерасидагӣ ҷоша чен мекунем чанд сантиметра. Ай пуштак байни пуштак то байни пешака аймо ровна 7,5 қариб 8 сантиметри туғри бигирем. меша 8 сантиметри туғри намераса. Ине ки духтаро нигоҳ кунед, ама камакак пушташ гирдакай. Барои ин ҳозир ма пеша 7 сантиметр мекувам, 1 сантиметр нарасида 8 нею 7 мекувам. Не ки ай пушт 1,5 сантиметрига мекувам. Барои пеш камакак дарозтар биёяд. Фаҳмидена? Расшодша гӯш кунеда хушрӯ. ҷаҳози 8 ма 7 мебарам. А пушта боша 1,5 сантиметр мекувам. Пеш ай пушт бояд анамиқа дарозтар боша. Ҳаққи пеши бар мебардораш. Ира як тараф мемонема. Мана қади тайёр кардагимона дар пешма мемонем манам хел. Аввал айтаи каш сар мекунем. Барои занакои бузбала духтаро пеши барошон калонай мо ваёда 7 сантиметр мемонем. Барои буболи мени харобтарако 6. Агар иҷара ман майдаҳак монам, вақти часпонданда манам иҷаш кашида мебиёяд. Баъд дар рости таи синаш ман хел кашида мебиёяд. Барои озод беста мо 7 сантиметр мегирем амҷара. Ина 7 ҳамнида 6,5 хаб гирем. Ҳозир 18 мебарем. Худаш туғри мешавад. Ҳозир нава 6,5 мондум. Пеши бараш калоне, у қадар калоне. Мақсад размери ҳами занак 54 мешавад. Барои ин ҳозир на ровна 6,5 мондум. И тарафаш 6 мемонам. Ҳамиҷара 4 кунҷа аввал мекашам манам хел. Баъд аҳамияти духтаро ма хел ростак намебарамаш. Гирди бадам намебарем. Анами байни гирди байни ами ростак камакак манам хел болотара карда манам хел бояд мо бибарем. На ба и хаташ, на ба и хаташ. Байни ами хат анам хел гирдак мебарем. баъде ки гирдак бигирем духтаро, баъд анами пешакша чӣ хеле ки гуфтам чанд сантиметр дар кора ҳамҷара манамиқа бридемша. Анаку пешакша мебарем. Ман ай тарафша пешак мегирам. Камакак ҷои бенигина дорша мебарем. Ба 1 сантиметрш бенигина мемона. Ягонта мегирем нигиноша клей мекунем. Ана иҷара ман бихе духтаро 7 сантиметр байна меёвем. Мана 7. Болора ҳамин ҷое ки нугшай ҳамон нугш қатӣ туғри мекунем. Иҷара ман бихе духтаро 3 кунҷаи баъд намебарем, чиқири баъдам намеравем. Манами нугшта бояд анамихе туғри шавем. манам хел бояд бридаги хат кашаги мо анам хел бояд шавад. мо байша сразу расечка мемонем. Анаку пуша духтаро бо и тараф оварда пуштакша мебарем. Ровна 1,5 сантиметр пушта майдатар мекунем. Мақсад мебарем. ира ман хе духтаро 1,5 сантиметр манам хе омада то анамиҷара меброремша.
ана духтаро 1 сантиметр кашдем, ана хел меброремаш. Мубайни ирам сразу духтарако миёвем анам хел. Ана ки нигиноша тоза карда 2 қатор строчка мезанем. Ҷинҷакоша сабират мекунем. Мана нигоҳ кунед духтаро. Ровно 1 сантиметри хат каштагиём. Дидена 1 сантиметр манам ки хат каштагиём. Шумо бояд бидонед ки якҷо бояд бичаспонед. Ҳатман вақте ки ҷинҷак мекунед, байн ба байн туғри омад, ҳамин ҷинҷакоша ҳама ҷода туғри мекунед, дастӣ бидозен. Сразу таги мошина напартоен. Пиштакам ҳамин хел. Пиштакшам ҳамин хел на 1 сантиметр ёфтам, хат кашидам. Ҳатман ручка қати кашем, ҳам меҳ қати кашидам ки шумода намоён шава. Манам хел оз чимчима карда мечаспонем. инҷа 2 қатор сборка медавонем. 2 қатор сборка медавонем. Сборкашам хе мечаспонем. Ва як чиз дигара фуромӯш накунед духтаро. Вақте ки шумо чимчимакша ёки ҳамин ҷимҷимак ҳар кас ҳар хел мегӯяд, яхе вақт мегӯянд духтаро ки ҳамин чимчимакаш чия хай ҷинҷак. Вақте ки ҷинҷакша шумо духтаро туғри карден, кунҷда ки омаден, манами кунҷа бояд манами хел надӯзен. Манами кунҷи ҳамира ба и кунҷи и туғри намекунен, барои ки ани қайгаш холӣ мемонад. Мо бояд ҷое ки анами ҷои бридагия мо бояд ира дар иҷа туғри кунему, наоборот анаи кунҷа бояд биброрем. Анами хел бояд биёя. Ина духтаракои азиз дасти қати духтум ҷимҷимакоша бин ҳамаш як хел омадагия. Аввал ҳози ман лав қати медӯзам, баъд ай тарафи хати кашидагӣ монда ай и тараф ай болои анами хат медӯзам. Рости гап хат рафтагиай но хай мелош маълумай. Ровно 1 сантиметри туғри медӯзамша. Агар ручка қати кашидагӣ бошед боз зур мешавад. Пишти пеша анами хел тайёр кардагиам. Ҳатман дастӣ бидӯзен. Аввал як бор нигоҳ кунед ки пешай пишт кашида наиста, пеш боло набоша, баъд строчка равен ки бо димбора наканен духтаро. Духтарои аҳли гурӯҳ, кокетка тайёр шид. Дарзора духтагӣ, оверлок задагӣ, дарзе ки дар дарун мондагӣ дар астарак духтумша. Ана баъд вақте ки таи каша бриданда, ман пешака камакайга мекӯм, остиндам ҷои зиёдӣ дорам. 1 сантиметрша қатъия меброрам. Баъд ана нигоҳ кунед. ҷои плечи худаш тайёр. Ҳозир ман плечика агар гирам, бинед ҷош тайёра. ина обратно дар ҷош мемонам. Барои чӣ духтаро хеле бояд омадагиай? Ман шумода мегӯм. Вақте ки шумо духтаро китва чересчур поён мезанед, и поён мераванд. Вақте ки шумо плечика дар ҷош мемонед, анамиҷа бардошта меша камакак. Киртара синни қафо ба бурдан мегира. Стараться кунед ки слишком анами китва слишком поён назанед. баъд таи каша брида ҳамаша туғри мекунему, остин мечаспонем. ина ҷинҷакоша бин ҳамаш як хел омадагиай. Пешаш кашол нест, бардоштагӣ мақсад тарафи боло нест. пеши киртам ай пиштам ровно 2 сантиметр фарқият дорад, барои пеши бараш мебардорад, туғри мешавад.